бузургони ҷаҳон дар васфи модар ҳазорон достону шеър гуфтанд, вале ӯ ин ҳама азму талоше савоби кори мӯяшро наёфтанд. дӯстони азиз, як лаҳзаҳое ҳаст ки мо бояд ин лаҳзаҳоро дуруст дарк намуда дар асоси дарки худ ҳамин лаҳза ва модари худ моро табрик созем. агар маблағ надорем, як зам кифоя аст ки модарамонро табрик созем. модарон бебаҳо ҳастанд, тасаввур кардан наметавонем. ранҷе ки онҳо мекашанд ягон майда гуфтанӣ нест. аз ин хотир тамоми модароне ки дар тоҷикистон ҳастанд ва берун аз тоҷикистон ҳастанд, тамоми модари тоҷикро ба рӯзи идашон табрик гуфта ва рӯзгорашон хушбахтӣ хоҳонам. ҳамеша ханда дар хонадонашон пайдо бошад. идатон муборак, модарони азиз. учаҷон, шумо чӣ гуфтанӣ? салому дуруди бепоён ба кули мардуми тамошобини Ӯзбекистон. ман шахсан аз номи худам, аз номи бомоҳое ки имрӯз дар инҷо ҳузур дорем, тамоми модаронро табрик гуфта барошон умри дароз, хонаи обод, сарбаландиро таманно дорам. ҳар ҷое ки бошад модари тоҷик доимо сарбаланд бошаду хонааш обод бошаду доимо хушбахт хурсанд бошад. ташаккур барои писарони азизи худам мегӯям ки имрӯз моро даъват кардам, бениҳоят хурсанд кардам. як хаёл аз ин минадор ҳастам. шумо ягон модари азизам, хоҳарои азизам, мусибати рӯзи чун табрик мекунем. доимо дар хонаи ҳар яки мо ин бошад, доим хирсандӣ бошад, доим ҳамче сарбаланд бошем, хунобуд бошем, ҷойда бошем, пешаи ҳама хушбахт бошем, тани сиҳат, дили беғам дошта бошем. ҳамеша ба мақсаду маълумоте ки дар дилҳам дорем, ҳамеша худмон ба мақсаду маълумотон расонатон. ҳамеша доим сарҷам бошем дар филмҳо, дар киноҳо, дар роликҳо, ҳамеша якҷо ҳамдигар фаҳма дар паҳлӯи якдигар, яъне ки дастгири ҳамдигар бошем. худованд туфрaq умуман илон 500 сола кина ана ҳадисабуни яке аз актрисаҳои беҳтарин ки дар ҳамаи роликҳои мо кадом нақширо метиш бечора бозӣ мекунад. беҳтарин актрисаи худованд 500 dabrak хоҳари азизам яке аз актрисаҳои беҳтарин 600 dabrak хулосати худмо 700-800 ҳамон модаронро аз ин либос аз ин фурсат истифода буда ҳамон модарои тоҷикистона табрик мекунам ба ҳамин рӯзи нишон. модаро доимо хирсанд бошед, сарбаланд бошед, доим ҳар яки шумо ид бошад, бахт бошад, хушбахтӣ бошад, саодат бошад, саодат дар ҳавози муллаӣ бошад, пеш аз ҳама як чиз бошад, саломатӣ. салом бале рост ақиятмон фардадинам зинда бошад ки канадаида одинашед роза фақат ниматман зинда бошад дар хатори модаро. ҳамин як гап медонед чӣ аст дар зиндагӣ муҳим аст? қадри модар ба расидан, сунъине воқеӣ модарро дӯст доштан дар кор аст, қадр кардан дар кор аст. медонед модар ба ҷаҳон нуру сафо мерасадасту, сад номаи дастури вафо мерасадасту, бо аллаи ширин сари гавҳораи дунё бар гӯши ҷаҳон номи худо мерасадасту. зинда бошед модарони азиз. раҳмат калом ки мо дунё абадои модарон зеҳн кам аст. ҳадиса нуфаи очаҷона биё. از نوعی دختر تاختم انا ایش از نوعی بچه ҳо анаиш аз номи канчатост. انا ای براسلت تلویی از نوعی بچه کنجلی تاختم очаҷон насиб кунад. модарҷон муборак бошад. بعد از اون پیر شدی مداری دنیا دا میارزیدو یا هیچی هم شما که سلامتی یه باشد یک روزا دوزن شما هم الله باقی سری همیشه سربالا دیول از دن چی شود خیلیو باز هم صد سالی دیگه اون بینی оча беҳтарин шахс аст. зинда бош очаҷон.
هر روز همین تحفه خطی باشه گرچند که ما مشکل تحفه هست تحفه بیگ زوغانی. زغانی برای فرزند است